Салом алейкум, хуш омадед ба канали Мурод. Аз сабаби вируси COVID-19 аксарияти мардуми корҳои хизматӣ дар муҳоҷирати меҳнатӣ бекор монтанд ва ман бошад имрӯз роҳи хубтаринро барои маблағ кор кардан дар муҳоҷирати меҳнатӣ барои шумо дарёфт кардам. Дӯстон, чӣ хеле ки шумо мебинед, ман ҳамаи нозукии корҳои ин фирмаро барои шумо нақл мекунам ва ба шумо мегӯям ки чӣ ҳуҷҷатҳо лозим аст, чӣ телефон лозим аст ва плюсҳо, минусҳо ва аз чанд пул то чанд пул маблағ кор карданро дар ин фирма ман барои шумо нақл мекунам. Барои аввал ин ки шумо бояд дошта бошед патент, бояд курьер нависта бошед ҳатман, ё ин ки РВП дошта бошед, регистратсия, медкнижка, ё ин ки паспорти русӣ. Албатта барои кор дар омода бошад. Барои дуюм бояд телефони хуб дошта бошед. Ман дар инҷо мемонам. Аз чанд пул то чанд пул бояд бошад. Бояд пойгҳои мустаҳкам бояд дошта бошед. Беҳтар ин ки бояд дар велосипед кор кунед, скейт, самокат, ролик ё ин чизе ки бояд барои шумо қулай бошад кор кунед, барои ки корҳо, пойҳои шумо беҳад монда мешаванд. Инак бошад дар бораи муфидҳои ин кор гап мезанем. Ҷадвали кориро шумо худ табдил медиҳед. Аз 4 соат то 14 соат дар як рӯз кор кардан мумкин аст. Барои кори шумо футболка, толстовка, ина хеле delivery club ранги сабз мегӯям, ё куртка барои борон ё куртка барои зимистон ва як сумкаи корӣ ба шумо медиҳанд. Нархҳои ба нархи як заказ бошад 90 рубл аст. Аз ресторан то меҳмона як заказа ки бурдед 90 рубл аст. Ҳар як километри шумода 20 рубли пул медиҳад. Аз ресторан то меҳмона фақат ҳисоб карда мешавад. Ва муфиди дуюм ин аст ки агар шумо 5 соат кор кунед, 4 та заказ кунед, агар кори шумо ба 500 рублей баробар нашавад, агар ба шумо ҳатман 500 рублей медиҳад. Агар 15 соат кор кунед, агар ҳамин заказҳои шумо 1500 рублей нашавад, агар компанияи Delivery Club ба шумо ҳатман 1500 рублей медиҳад. Ва чорум бошад, агар яке аз минусҳои ин кор гӯям, агар яке аз минусҳои ҳамин кори курьерӣ бошад, ин камакак штрафҳо аст. Шумо агар заказа дер гиред штраф мекунанд, ба меҳмон дер биёед агар штраф мекунанд, агар заказа вақтиша қабул накунед штраф мекунанд, агар беформааш бошед штраф мекунанд, медицинска книжка ҳамроҳатон набошад штраф мекунанд. Барои ки агар штраф накунанд, агар шумо бояд ҳама ҳамин чизҳоро бо ҳамроҳии худ агар дошта бошед, ягон чиз штраф намешавад. ва дар бораи маблағ гӯям, агар дӯстон чизи асосӣ аст, дар ин кор шумо метавонед ки аз 25 000 рублей дар як моҳ то 50 000 рублей кор кунед. Ин фақат аз шумо вобастагӣ дорад ва кам кам аз корхонаам вобастагӣ дорад, барои ки шумо бояд ҳар рӯз смена монад ки шумо бояд пули нағза кор кунед. барои ҳамин дӯстон, видеоролики якум буд дар бораи ҳамин кор. Агар ба шумо ҳатман писанд ояд, агар ҳатман лайк монед, комментария монед, чӣ камбудия буд нависед. Бо шумо буд Мурод. То боздид.